салом алейкум ба ҳама. ва як хабари бениҳоят муҳим барои шахсое ки мехоҳанд блогер шаванд, яъне ки нафаре ҳастанд ки дар дил орзуи блогер шидан доранд, не ки маҳоратша надоранд ё ки роҳу усулоша намедонанд ё ки намедонанд ки ай чӣ сар кунанд. Барои ҳамё махсус Эсем Шарипов ки яке блогерое ҳастад ки бениҳоят таҷрибаи калон дорад, яъне ки 7 соли ҳаёти хича дар блогерӣ гузарондагӣ ва метавонад ки ай уҳдаи дарс додан, яъне ки фаҳмондани тамоми роҳу усули блогериро нишон додан бирояд ва курс зар додагӣ ки курси ӯро маълумоти пураш дар якум комментария ссилка закрепи шидагӣ шумо метавонед бидроен пратарак бифаҳмед. Дар канали хичам видео ҳастад. ин фани асра дар ин соҳаҳо ҳам пул кор карда мешавад ва шумо ҳадафи якумтон пул кор карданам. яъне ки одаме ки соҳиби ин пакет мешавад, ин метавонад ки агар аудитория дошта боша, аудитория хеле ҳам хуб, яъне ки мисол 500,000 подписчикам аллакай кор мекунад, метавонад ки аз ҳамон рӯзи аввали гирифтани ҳамин пакет сумкор кардана шурӯъ кунад. ин як роҳи дигари сумкоркунӣ ҳастад ки тавассути ман мекунед дар якҷоягӣ бо ман. ва ҳамада ҷои муҳимаш ие ки агар кадоми шумо ба ссилкаи зери видео медроен промокоди сунната истифода мебарен, ба шумо 800 рубл бонуса, яъне ки нархҳои курс определёния. вақте шумо промокоди сунната истифода мебарен, яъне промокод чи вақте ки шумо муроҷиат мекунед барои харидани курс, ягон пакети курса хариданӣ мешин, мегӯянд ки айноми канали суннат омадем, ҳамин қадар мегӯен, тамом, шумо да 800 рубл скидка мешавад. марҳамат бидроен дар якум комментария ссилка закрепи шидагӣ ки меҷиқен рост телеграм мерава ва телеграме ки дар онҷа тамоми маълумотош ҳастад ва шумо метавонед боомӯзен, маъқул шид. барои харидорӣ кардан ҳатман фаромӯш накунед промокоди суннат истифода баред ва 800 рубл арзон ба даст биёред. ва дар ҳамин ҷа бародаро ба шумо тавсия метавам ширкати парвоз авиара ки билетҳои арзон ба тамоми ҷаҳон ва ҳамчунин перескат кардани граница дар ҳамин хел вазъияти безебе ки ҳастад, ки метавонед бо ширкати парвоз авиа бемушкилӣ ҳози кадрое ки ман мемонам ҳамарӯза рафта омадаистам бародаро шумо тамошо кунед. خلاصه ساعتی چند بد اومدیم را اینا ان شاء الله که اگر این صبر اومدیم اوردن حرکت کردیم ماشینو کامفورت ان شاء الله. خیلی ما دینا گفته بودیم که گرانیت بریم میگذریم چی گپای چی خبره مقصد نمو رفتیم شکلی خدا ساخت اومد گذشتیم چه گذشتیم چه رفتیم اومدیم حاجی اما 100 فایزه هزار آمد کمپانیای پرواز اویاده اینا گرفتیم بچه‌ها را همه برادر رو گرفتیم ان شاء الله که حرکت کنیم طرف گرانیت. برادر قندم چه رفتیم اومدی والله بهترین 100 فوز خطور شکلی رفتیم اومده اینا در پیش ایرپورت اینا در هوی میکنه خوش اومده بچه‌ها خانومتون بخیر جواب آمد برای گرانیت بودن و آوردن. کی گرفتیم بلیطا پرواز авиа چه بوده معقول شد اکا 100 فایزه بودن شو گذراندن گرانیت را گرفتن آوردن یگان پرابلم نشید اول نبودی آخه 100 فایزه که بودن گرانیت را گذراندن ایمپراسیون اینا پیچه زدن دادن نگشته هزار رحمت تمام کار نیست معلش. سلام علیکم سنتلو سوزی تنجی سلامتی خوبه اینا بچه‌ها را گرفتیم ان شاء الله طرف گرانیت رفتیم همه 100 فایزه زنده باشی سربلند باشی хороший ама гили узраждам. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. мо биромадем ай граница. Айёраги табин. Бачора билет бигир. Билет қиматшон нагири, бо билет арзоншон бигири. Чӯшон задаги. واخدا بهترین انسان خش رفتیم زرا اینا ва шумо метавонед инчунин граница бигзаред ай тамоми шаҳрҳои Россия бо ширкати парвоз авиа ва ҳамчунин проверкаи тамоми намуди документҳо ҳастад. муроҷиат кунед, рақамҳое ки мебинед ҳарди рақамҳо WhatsApp дора ва инчунин номери расискиш Telegram имо дора.